ассалому алайкум дӯстони азиз. Хуш омаден ба канали ман. Имрӯз ман хӯриши машҳури ва дӯстдоштаи кореягон кимчи тайёр мекунам. аввал мо карами пекиниро ба ду қисм ҷудо мекунам. боз ин ду қисмро дутта мекунем. 4 қисм карам ҳосил шуд. барои мо намаки ошии калон лозим аст. дар ҳар як қабати карам намак мепошем. акнун баргҳоро нағзакак мешӯвем. дар ҳар як қабати карам намак мепошем. тарафи решагиашро бурида мепартоем. намин тавр намакро гузарондан дар кор. ҳамин баргҳо дар муддати 2 соат бояд истанд. дар байни ин 2 соат ҳар 30 дақиқа баргҳоро мо чапа роста карда меистем. баъди 2 соат мо баргҳоро боз мешӯем. дар мобайни 2 соат мо хамираи кимчиро барои баргҳо тайёр месозем. дар това 1 стакан об мерезем. 2 қошиқи пурра шакар меандозем. ба ин боз 2 қошиқ орд илова мекунем. инро ба оҳистагӣ омехта мекунем. монанди манни каша мешавад. хеле бамаза. баъд 3 қошиқ қаламфури куфташударо илова месозем ва омӯхта мекунем. ҳамаи инро дар оташи миёна тайёр мекунем. аз рӯи оташ гирифта мемонем то ин ки хунук шавад. ана акнун сабзавотро майда мекунем. сабзиро ба шакли ошӣ реза мекунем. пиёзи кабудро он қадар майда ҳам не, он қадар калон ҳам не. майда мекунем. қаламфури булғориро ба шакли ошӣ майда мекунем. пиёз ва сирпиёзро ба блендер андохта майда мекунем. ба сабзавот 3 қошиқ хамира андохта, хамираи кимчиро андохта аралаш мекунем. акнун ҳама маҳсулоти тайёршударо гирифта омӯхта месозем.
сабзавотҳои мо тайёр шуд. Мана 2 соат гузашт. Баргҳои карамро мешӯем. Дар таги оби равон камтар мегузорем. ҳар як барги карамро кушода дар қабатҳояш кимчиро мегузорем. баъди гузоштани кимчи мо баргҳоро қат мекунем. қат мекунем ва дар ягон зарф мечинем. баъд болошо маҳкам карда 36 соат дар столи кухня мегузорем. мана кимчии мо тайёр шуд. шумо метавонед ба кимчи гӯшти пухтаи говиро ҳамроҳ кунед ва тановул кунед. раҳмат барои тамошо.